ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти вақт аст аз телевизиони душанбе. манзури шумо дар студия Зарина Абдураҳмон. 20 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Токиои Ҷопон дар ҳамоиши муколамаи Осиёи марказӣ Ҷопон иштирок ва суханронӣ намуданд. 20 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Токиои Ҷопон дар ҳамоиши муколамаи Осиёи марказӣ Ҷопон иштирок ва суханронӣ намуданд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба ҳукумати Ҷопон барои дастгирӣ аз татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои иқтисод, зерсохтор, нақлиёт, энергетика, кишоварзӣ, экология, тандурустӣ, маориф ва беҳдошт миннатдории самимӣ изҳор намуданд. бо дар назардошти аҳамияти калидии иқтисоди сабз барои расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷалби сармоя ва технологияҳои Ҷопон барои татбиқи стратегияҳои кишварҳои минтақа дар соҳаи энергетикаи сабз, аз ҷумла аз худ намудани иқтидори гидроэнергетикӣ, ҳамчунин ба бахши воқеии иқтисоди Тоҷикистон истиқбол намуданд. гуфта шуд, ки дар ин самт дар кишвари мо сиёсати гузариш ба саноати сабз, ҳамчунин мавриди истифода қарор додани технологияҳои инноватсионӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза дар бахшҳои калидии истеҳсолот ба таври фаъол пеш бурда мешавад. таъкид гардид, ки дар шароити воқеиятҳои нави иқтисодӣ, робитаҳои саноатӣ ва ҳамкории байни ҳамдигарии сохторҳои соҳибкорӣ бешубҳа бояд ба рушди минбаъда ва таъмини суботи иқтисодии давлатҳои мо нигаронда шаванд. саҳми Ҷопон дар татбиқи тарҳҳои хурду миёна дар кишвари мо баланд арзёбӣ карда шуда, иштироки Ҷопон дар амалӣ сохтани тарҳҳои калонҳаҷм дар Тоҷикистон, ки дорои аҳамияти миллӣ ва минтақавӣ мебошад, зарур шумурда шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаҳои гидроэнергетика, саноати коркарди маъданҳои кӯҳӣ, саноати сабук ва хӯрокворӣ, химиё ва дорусозӣ, мошинсозӣ ва металлургияро аз бахшҳои афзалиятнок номиданд. роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти захираҳои зиёди табиӣ, омодагии Тоҷикистонро барои ҳамкории васеъ бо шарикони ҷопонии худ дар кори истихроҷ ва коркарди онҳо иброз доштанд. ба масъалаи тағйирёбии иқлим, обхезӣ, хушксолӣ, тӯфонҳои чангу ғубор, сел ва тахриби экосистемаҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. мо хуб дарк менамоем, ки ҳифзи захираҳои об ҳамчун манбаи ҳаёт, амнияти озуқаворӣ, энергетика ва рушди устувор то кадом андоза муҳим аст, иброз доштанд президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар ин зимн гуфта шуд, ки кишвари мо дар пешбурди дипломатияи об пешсаф мебошад. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамаи кишварҳои манфиатдор даъват намуданд, то дар кори конфронси байналмилалии сатҳи баланди дар доираи раванди оби Душанбе моҳи майи соли 2026 баргузоршаванда фаъолона ширкат варзанд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мо барои ҳамкорӣ дар бахшҳои ҳифзи гуногунии биологӣ, коркарди партовҳо ва мутобиқшавӣ ба тағйироти иқлим манфиат дорем. зикр гардид, ки кишвари мо ба технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи хос дорад, чун ин соҳаҳо барои анҷоми таҳқиқоти илмӣ, назорати муҳити зист ва беҳбуди сифати мудирияти захираҳо уфуқҳои нав боз мекунанд. дар робита ба ташаббуси кишвари мо оид ба қабули қадномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар эҷоди имкониятҳои нав барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ, мусоидату дастгирии Ҷопон ва дигар кишварҳои шарик мувофиқи матлаб дониста шуд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки Тоҷикистон ҳамчун кишвари маҳсур дар хушкӣ ба рушди логистика ва пайвастагии нақлиётӣ
اهمیت خاصه می‌دهد. همچنین گفته شد که تکمیل زیرساختار راه‌های ماشینگرد و آهن، گسترش رابطه‌های هوایی و جاری نمودن لایحه‌های رقمی لوجستیکی، این همه برای رشد تجارت، سرمایه‌گذاری و اقتصادیات در منطقه فرصت‌های نو فراهم می‌آورد. پیشنهاد گردید که برای رشد حمل و نقل ترانزیتی بارها بنیاد مرکزهای لوجستیکی در منطقه‌های نزدیک سرحدی شمال و جنوب کشور هم مرزهای لوجستیکی ساخته شوند و هم مجمعهای اگرالیستیکی بنیاد گردند. محترم امامعلی رحمان ژاپن را شریک با اعتماد تاجیکستان در تعلیم و تربیت کادرها توسط برنامه‌های جیکا و بورسیه‌های JDS نامیدند. برای گسترش همکاری با ثمر با ژاپن یک قطار سمت‌ها معین و پیشنهاد کرده شد، از جمله بالا برداشتن سطح کسبی متخصصان، تعلیم و تربیت کادرهای تکنیکی در بخش‌های صنعت و جاری نمودن تکنولوژی‌های سبز، تأسیس آزمایشگاه‌های علمی تحقیقاتی اید به گیدر انرژتیکا، کشاورزی استوار و اداره تهدیدهای طبیعی. در فرجام سخن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ابراز داشتند که تمام پیشنهادهای امروز در همایش ارائه شده تلاش دستجمعانه ما را برای صلح، ثبات، احترام یکدیگر و رشد استوار انعکاس می‌نمایند. 20 دکابر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Токио бо сарвазири ҷопон хонум Санаи Такаичи мулоқот намуданд. дар вохӯрии доираи васеи масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Ҷопон баррасӣ шуд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо хонум Санаи Такаичи барои пазироии самимӣ ва дар сатҳи баланди тадорукӣ баргузор кардани ҳамоиши муколамаи Осиёи Марказии Ҷопон изҳори сипос намуданд. ҷонибҳо ҳамкории ду давлатро баррасӣ карданд. ба фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ, рушди муколамаи байнипарлумонӣ ва фаъолияти муассири гурӯҳи дӯстии байнипарлумонӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод ва сармоягузорӣ, татбиқи лоиҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва инфрасохторӣ дар Тоҷикистон аз мавзуоти муҳими мулоқот буд. оид ба ҷалби сармояву технологияҳо ва қарзҳои имтиёзноки Ҷопон, иштироки ширкатҳои пешрафтаи ҷопонӣ барои ташкили корхонаҳои муштараки саноатӣ дар соҳаҳои электроника, нақлиётӣ, автомобилӣ, дорусозӣ, коркарди маъдан ва кишоварзӣ табодули андеша сурат гирифт. пешниҳод гардид ки барномаи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ барои 3 соли оянда қабул карда шавад. ба ҳамкорӣ дар соҳаи иқтисоди рақамӣ ва зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. ҷалби ширкатҳои ҷопонӣ барои аз худкунии конҳо, таъсиси корхонаҳои муштарак дар соҳаҳои коркарди пахта, пила, сабзавоту меваҷот ва растаниҳои шифобахш зарур шуморда шуд. соҳаи сайёҳӣ аз ҷумла сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ ва истироҳатӣ бахшҳои фарҳангию башарӣ бахусус маориф аз самтҳои ояндадори ҳамкорӣ номида шуд. барои зиёд кардани ҳиссаи бурсияҳо оид ба омода намудани мутахассисон дар соҳаи тиб, техникаи авиатсионӣ, амнияти иттилоотӣ ва ҳифзи муҳити зист изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. ҳамкории фаъоли Тоҷикистону Ҷопон дар созмонҳои байналмилалию минтақавӣ бахусус Созмони Милали Муттаҳид ва дастгирии ташаббусҳои ҳамдигар дар доираи онҳо таъкид гардид. гуфта шуд ки мо кишварҳои Осиёи Шарқиро ба ҳайси шарикони муҳим дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ аз ҷумла тағйирёбии иқлим, амнияти озуқаворӣ ва мубориза бо бемориҳо мешиносем. дар фаровари суҳбат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сарвазири Ҷопон даъват намуданд ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф биёранд. 20 декабри соли 2025 дар Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон маросими ифтитоҳи озмуни хонандагони синфҳои 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе барои дарёфти ҷоми раёсати Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон баргузор гардид.
дар маросими ифтитоҳи олимпиада ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа абдулло раҳмонзода, директори маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, ректори донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон профессор асрорзода убайдулло саттор иштирок ва суханронӣ намуданд. маърузачиён изҳор доштанд, ки олимпиада дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ шуда, ҳадафи асосии он дарёфт, дастгирӣ ва рушди истеъдодҳои ҷавон, баланд бардоштани сатҳи донишу ҷаҳонбинӣ ва таҳкими шавқу ҳавасмандии хонандагон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ мебошад. Инчунин олимпиада барои омодасозии хонандагон ба таҳсилоти олии касбӣ ва интихоби дурусти ихтисос заминаи мусоид фароҳам меорад. соли шашум аст ки ин озмун идома ёфта истодааст. ман боварӣ дорам ки ҳамаи иштирокчиёни озмун бевосита барои дарёфти ҷойҳои намоён кӯшиш менамоянд ва як чизи муҳимро, нуқтаи муҳимро таъкид карданӣ ҳастам, ки бо мақсади таъмини шаффофияти гузарондани озмун, натиҷаҳои озмун дар маркази тестии донишгоҳи байналмилалӣ сурат мегирад бидуни таъсири омилҳои инсонӣ, то ки шаффофияти ҳамин натиҷаҳои озмун таъмин карда шаванд. ва ман итминон дорам, ки ин озмун ки имрӯз дар даргоҳи донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкорӣ сурат гирифта шудааст, бо як шукӯҳу шаомати хоса ва бо мақсади дарёфти истеъдодҳо дар соҳаи омӯзиши илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ, дар соҳаи маориф равона мегардад. баргузории чунин чорабиниҳои илмии озмунӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ барои рушди устувори соҳаи маориф аҳамияти махсус дошта, ба татбиқи сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди илму маориф, омода намудани кадрҳои баландихтисос, тарбияи насли наврас дар роҳияи донишандозӣ, навоварӣ ва рақобатпазирӣ мусоидат менамояд. донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ҳамчун муассисаи пешрафтаи таҳсилоти олӣ ҳамеша ҷонибдори дастгирии хонандагони болоиқат буда, бо роҳандозии чунин олимпиадаҳо барои пайвастани илми мактабӣ ба таҳсилоти олӣ ва таҳқиқоти илмӣ саҳми назаррас мегузорад. ҳаминро бояд ёдовар шуд, ки ғолибони озмуни мазкур имконият доранд, ки дар ҳоли аз тариқи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба донишгоҳи мо қабул шудан, пурра ба шакли таҳсили ройгон гузаронда мешаванд. ҳамзамон ёдовар мешавем, ки онҳое ки иштирокдорони озмун олимпиадаи имрӯза ҳастанду дар озмун олимпиадаҳои қаблӣ ки иштирок карда соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд, имконият доранд, ки дар гурӯҳҳои ба табодули академӣ фиристодашавандаи донишгоҳ ба ҷумҳурии мардумии Хитой, ба ҷумҳурии Ҳиндустон, ба Индонезия, Малайзия, Қазоқистон, Федератсияи Россия ройгон аз ҷониби донишгоҳ ба таҳсил фиристода шаванд. ин як тарафи масъала. тарафи дигари масъала он аст, ки аз рӯи ҳар як номинатсия барои ғолибони озмун ҷоми роҳбарияти донишгоҳ ва миқдори муайяни маблағҳо пешбинӣ шудааст, ки ба онҳо пас аз муайян гардидани ҷойҳои ишғол гардида тақдим карда мешавад. дар кори олимпиада намояндагони агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, масъулини маорифи ноҳияҳои шаҳри Душанбе, марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт, омӯзгорон ва тақрибан 1000 нафар хонандагони фаъолу лаёқатманд иштирок намуданд. қобили зикр аст, ки олимпиада дар чанд марҳила баргузор гардида, натиҷаҳои он дар давраҳои минбаъда ҷамъбаст карда мешаванд. ғолибон ва иштирокчиёни фаъол бо диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ, ҷоизаҳои арзишманд ва ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон қадрдонӣ хоҳанд шуд. дар сохтору мақомоти гуногуни шаҳрӣ ташкили мулоқоту вохӯриҳои судманд ҷиҳати шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идома дорад. ҳамоиши навбатӣ бо ибтикори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе доир ба ин мавзӯъ созмон дода шуд. гузориш дар ин бора. дар муассисаи давлатии усулхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар партави паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши тантанавии ҷавонон ва варзишгарони шаҳри Душанбе таҳти шиори «Мо барои вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ
و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی آماده‌ایم برگزار گردید. در همایش مذکور نمایندگان مقامات دولتی، مسئولان ساحه جوانان و ورزش، ورزشگران موفق، جوانان فعال، دانشجویان و نمایندگان وسایل اخبار عامه اشتراک نمودند. ضمن سخنرانی خویش مسئولین تاکید نمودند که پیام پیشوای ملت همچون سند مهم سیاسی و استراتژی سمت‌های اساسی رشد و دولت و جامعه را معین نموده برای جوانان همچون نیروی پیشبرنده جامعه مسئولیت بزرگ در راه آبادی و سازندگی، تحکیم وحدت ملی، احساس وطندوستی و افتخار از ارزش‌های ملی می‌گذارد. همچنین ابراز گردید که جوانان و ورزشگران پایتخت با پیروی به سیاست خردمندانه پیشوای ملت همیشه آماده‌اند در تطبیق هدف‌های دولت و ملت سهم فعال گذاشته با دستاوردهای علمی و ورزشی و فعالیت سازنده بر رشد استوار شهر دوشنبه و کشور محبوبمان تاجیکستان مساعدت نمایند. آثارخانه ملی انتخاب گردیدن مکان همایش به سبب نیست، زیرا اشتراکچیان بار دیگر با طبیعت بهشت آسای کشور، تاریخ کهن و فرهنگ پرغناوت و دوره‌های پرافتخار تاریخ خلق تاجیک از نزدیک شناس گردیدند و این عمل برای تقویت حس خودشناسی و خودآگاهی نسل نورس زمینه می‌گذارد. با مقصد تحکیم پایه‌های زبانی دولتی و آموزش زبان‌های خارجی در مؤسسه‌های عالی تعلیمی پیوسته همایش‌های علمی و معرفتی تشکیل کرده می‌شود. چاره‌بینی نوبتی دایر به این مسئله در دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان برگزار گردید. در دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان کنفرانس بین‌المللی علمی و عملی در موضوع راه‌های بلند برداشتن درجه اساتکنی زبان‌های خارجی و راه‌های بهتر نمودن صفت این درس‌ها از جانب آموزگاران برگزار گردید. در کار همایش نمایندگان وزارت اداره‌های داخلدار، مؤسسه‌های تحصیلات عالی کشور، عالمان و محققان، نمایندگان تشکیلات‌های بین‌المللی، پژوهشگاه‌های علمی تحقیقاتی و شرکت‌های صاحبکاری شرکت نموده دایر به مسائل مهم ساحه زبانشناسی و آموزش زبان‌های خارجی برآمد نمودند. سهم حکومت و دولت تاجیکستان با سروری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در تکمیل و تعلیم آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی و نقش استقلال در تکمیل و تعلیم آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی از جمله موضوعهای بررسی شده در کار این همایش بود. با دست آوردن صاحب استقلالی کشور خود عامل اولین آموزش زبان‌های خارجی به شمار می‌رود. برای آموزش زبان‌های خارجی سال‌های آخر در تاجیکستان دقت مخصوص داده شده است. امروز از مکتب و کودکستان‌ها سر کرده تا متخصصان و دیرکتران و انستیتوت کارخانه‌های صنعتی زبان خارجی آموخته شدند. در ادامه کار همایش علمی و عملی راه‌های بلند برداشتن درجه اساتکنی زبان‌های خارجی و راه‌های بهتر نمودن صفت این درس‌ها از جانب آموزگاران، موضوعهای دیگر مهم از قبیل تعلیم با صفت زبان دولتی، اساس ثمرناکی آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی، راه و اصولهای نوسانی بلند برداشتن صفت دانش دانشجویان از زبان‌های روسی و انگلیسی، تشکل نسل جوان با صلاحیت‌های زبانی جهانی، تحکیم نقش آموزش زبان خارجی توسط علم، معارف و فرهنگ هم مورد بررسی شرکت‌داران قرار گرفت. امروز دانستن زبان‌های خارجی اهمیت خیلی زیاد دارد. آموزش زبان‌های خارجی عمیق‌ترش دانستن زبان‌های خارجی با آن گفتگو کردن در زمانی که ما ترقیات با سرعت تکنیک و تکنولوژی، موادهای علمی، مواد شناسی و عموما پیشروی‌های بزرگ در علم و تکنیک دیده می شود، اهمیت اولین درجه دارد. استفاده تجربه بین‌المللی در آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی، تکمیل زمینه موجوده تعلیمی متدی عاید به آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی، راه‌های جاری نمودن تکنولوژی نوسانی در تکمیل مضمون آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی، استفاده وسایل معاصر تعلیمی در درس‌های زبان‌های روسی و انگلیسی، شکل‌های گوناگون تعلیم فاصله‌ای در تکمیل اختصاص آموزگاران زبان‌های روسی و انگلیسی، نقش و موقع وسایل اخبار عامه در آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی هم ضمن پیشنهاد معروضه‌ها محاکمه کرده شد. گفته می شود که تشکیل چنین چاره‌بینی‌ها برای آموزش بیشتر زبان‌های خارجی مساعدت فعال می‌نمایند. بیستم دکبر در شهر دوشنبه کنگرس نوبتی فدراسیون فوتبال تاجیکستان برگزار شد. در کنگرس فدراسیون فوتبال تاجیکستان سال 2026 سال اینفراستراکتور فوتبالی اعلان شد.
20 декабр дар меҳмонхонаи Крон Плазаи шаҳри Душанбе конгресси навбатии Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардид. Дар кори он намояндагони Федератсияи байналмилалии футбол ва Конфедератсияи футболи Осиё, аъзоёни Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, роҳбарият, сардорони раёсату шуъбаҳои Федератсия, сарпарастон, сардорони бошгоҳҳои футболу футзал, мураббиёну доварон ва дигар меҳмонони фахрӣ ширкат намуданд. Рӯзномаи конгресс масъалаҳои зеринро дар бар гирифт. Тасдиқи протоколи қаблии Конгресси Федератсияи футболи Тоҷикистон аз 14 декабри соли 2024, ҳисобот дар бораи фаъолияти Федератсияи футболи Тоҷикистон барои соли 2025, ҳисоботи фаъолияти молиявии Федератсия дар соли 2024, тасдиқи буҷаи Федератсия барои соли 2026, ҳисоботи аудитори мустақил дар бораи ҳисоботи молиявии Федератсия дар соли 2024. гуфта шуд ки соли 2025 дар таърихи футболи тоҷик мақому ҷойгоҳи махсус дорад. Дар ин сол тибқи ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии футбол, Конфедератсияи футболи Осиё ва дигар ташкилоту муассисаҳои дохиливу хориҷӣ, футболи тоҷик ҷиҳати амалисозии вазифаҳои оинномавии худ қадамҳои устувор гузошт бо мақсади вусъати тоза бахшидан ба беҳтаргардонии иншооти варзишӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ. Инчунин мавриди истифодабарӣ қарор додани маркази техникии Федератсия ки бо дастгирии бевоситаи Федератсияи байналмилалии футбол сурат мегирад, Федератсияи футболи кишвар соли 2026-ро соли инфрасохтор эълон намуд. ҳамин тартиб конгресс кори худро бо муваффақият ҷамъбаст гардонд. дастаи Истиқлол ба бозии даври шашуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои дуюм бо дастаи Гоаи Ҳиндустон омодагӣ дида истодааст. Рақобати мазкур санаи 24 декабр дар варзишгоҳи Ҷаваҳарлал Нерӯ баргузор мешавад. оғози бозӣ соати 21 бо вақти Душанбе. бинандагони гиромӣ, инҷо расидаем ба фарҷоми барномаи тиловати Вақт хайр. Саломату сарбаланд бимонед.